ба ватсапи шумо ягон кас галасавои видео ё сурат равон карда удалид мекунад, аз ин шумо огаҳ шуда метавонед. Шумо статуси дигаронро скритӣ метавонед бинед ва боз якчанд секретҳои муҳими ватсап ки боварӣ дорам ки шумо бори аввал мешунавед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Камтар гулоҳоям дарк кардагӣ ба ин аҳамият надиҳед. Имрӯз дар бораи якчанд секретҳои муҳими ватсап гуфта мегузарам, яъне аниқтараш дар бораи як барномаи ватсап мегӯям ки бисёр функсияҳо ва секретҳои аҷоиб дорад. хуб, пеш аз скачат кардан ман ба шумо мегӯям ки ин барномаро бинед ва хуб андешед ки дар ҳақиқат ҳамин барнома барои шумо лозим аст ё ин ки не. беҳтараш тавсия медиҳам ки агар ягон ватсапи дополнительный, ягон рақами дополнительный дошта бошед ки он қадар муҳим набошад, аввал ба ин регистратсия карда метавонед ин барномаро омӯзед ва баъдан метавонед ки ватсапи асосии худро метавонед ки пайваст кунед, агар дар ҳақиқат функсияи ҳамин ба шумо лозим бошад. Чунки ҳангоми аз ин ватсап дар ватсапи дигар гузаштан рафту ба ягон хатогӣ роҳ додед ё ин ки аккаунтатонро дуруст пайваст карда натавонистед, эҳтимоли аз даст рафтани информатсия ва смсҳои муҳим дар назар аст. Аз ҳамин ҳисоб тавсия медиҳам ки аввал ягон ватсапи дополнительный пайваст карда хуб омӯзед, бинед барномаро. Агар ҳамаашро омӯхтеду яъне хулоса баровардед ки дар ҳақиқат ин ватсап ба шумо лозим аст, баъдан метавонед ки яъне ватсапи асосии худро ҳам пайваст кунед. хуб, мо телефонро мегирем, ба ин ватсап медорем ва як аз функсияҳои зарурӣ шуморо огаҳ хоҳем кард. Марҳамат, тамошо кунед. дӯстони азиз, ҳоло видео карда истодам, лекин фаромӯш кардам ки реклама навбати кадомаш буд. хуб, якбора оптум реклама мекунем. Инаш касоне ки билет харидаанд дар инҷо авиакасса, инҷа касоне ки телефон харидаанд ба тамоми территорияи Россия доставка аст бо нархҳои дастрас. Инҷо то Тоҷикистон ҳам доставка мекунанд. Ширкати Алабум, фирма Алабум. Да, мне тоже понравится. Алабум ба пеш. Ассалому алайкум бародаро, ина канали акай Мубориз. Сета телефон заказ кардем акао, ина чхол падарка дора, ина айфона чотка омадагӣ расидаги ай. Мо аз ширкати Алабум телефон заказ кардем ба шаҳри Лондон. дар инҷо бошад доруҳои гиёҳӣ, ширкати даво. хулоса, касоне ки хариданӣ бошанд, марҳамат, рақамҳояшонро мегузарам, занг занед, муроҷиат кунед. Ба фикрам ки ман халосам. хуб, акнун мерем, видеоро давом медиҳем. хуб, дӯстони азиз, аввал мо дар омада ин ватсапро аз телеграм канали роҳнамо скачат мекунем. баъдан ба ин ватсап дохил мешавем. хуб, инҷо аз ин поён ин настройкаро пахш мекунем. нигоҳ кунед, агар касе контакт сети шавад, яъне онлайн дорад, сразу боз дар инҷо нишон медиҳад. ин яке аз плюсҳояш. ба ин настройка медароем, поён мефурем приватност и безопасност. агар дар инҷо мо ин антиудаление гирон кунем, ин галочкаи якумро, пас аз ин касе ба мо сурат равон кунад, видео равон кунад, инчунин ин антиудаление сообщение инро ҳам гирон мекунед, агар хомӯш бошад. расм, галасавой чхеле мебинед, видео, инчунин смс касе менависаду боз удалид мекунад, шумо ҳамаи инро аз ин огаҳ шуда метавонед. ҳатто дар поёна кашид нехелин як хатча нишон медиҳад ки яъне ин аз удалид шудани смс боз шуморо хабар медиҳад, яъне хабар мекунад ки ҳамин одами равон кардагӣ ҳамин смсро удалид кард, лекин аз шумо удалид нашуд. ба контакти даркорӣ дароед, инҷоро пахш карда изменение голоса. дар инҷо чанд намуди голос аст. интихоб карда метавонед голосовой смс равон кунед. дар боло монед, овоз боз ба садои аввалааш бармегардад. Assalomu alaykum. Shunda qayerdan bo'lmoqman bursa. агар ин функсияни скрит статус гирон бошад, вақте контактҳои шумо ягон статус ягон чӣ мемонанд, шумо даромада мебинед, онҳо хабар намеёбанд ки яъне шумо дидед ё ин ки не. хуб, метавонед аз инҷо кто может позвонить не, ягон агар метавонед танҳо контактҳои худро монед ё ки ҳеҷ кас, баъзан метавонед никто монед, ҳеҷ кас ба шумо занг зада наметавонад. ин аз хоҳиши шумо вобастагӣ дорад. хуб, боз дар инҷо бисёр функсияҳо ҳаст. агар ин контактро пахш кунем, нигоҳ кунед, дар ҳаминҳо агар шумо галочка гузоред, яъне якумаш шумо ягон смс нависед, ҳеҷ кас намефаҳмад ки шумо смсро хондед. дуюмаш,
дуюмаш агар инро галочка монед касе ба шумо навист яъне ба шумо намеояд ду галочка намешавад лекин шумо смсро мебинед инаш яъне гӯш кардан вақте галасавоиро гӯш мекунед намефаҳмад чорумаш шуд шумо текст набор карда истодед яъне дар контакти шумо дида наметавонед панҷумаш шумо вақте галасавой карда истодед запис он тараф дида наметавонад хуб хулоса боз дар ин ҷо ҳангоми ватсап дар омадан метавонед ки отпечатки палец пинкод ва дигар чизҳоро монед аз ин ҷо яъне рисункаҳои ватсапро метавонед ки иваз кунед хуб дар ин ҷо мегузарем ин болоро пахш кунед ин ҷо переадресатсия аст шумо метавонед ватсапатонро хомӯш карда ба дигар контакти худ гузоред касе ба шумо смс равон кард яъне ба дигар ватсапи шумо меравад инчунин дар ин ҷо массаи отправитель ҳаст дар ин ҷо шумо метавонед ки якчанд контактҳоро добавит кунед яъне контактро добавит мекунед хуб дар ин ҷо метавонед шумо якчанд контактҳоро добавит кунед дар ин ҷо смс менависед ин барои яъне касоне ки бизнес доранд бисёр чизи хуб аст вақте ягон распродажа ягон аксия мешавад шумо дар ҳамин ҷо менависед яъне контактҳоро добавит мекунед ва отправит мекунед тамом автоматически ба ҳамон контактҳо як намуд смс меравад ин ҳам барои бизнесменҳо бисёр як функсияи лозимӣ аст дар ин ҷо автоответчик метавонед ки яъне автоматически мемонед касе ба шумо навист яъне автоматически ответ меравад дар ин ҷо вақташро ҳамаашро метавонед ки худатон настройка карда дилхоҳ гузоред хуб дӯстони азиз боз дар бораи чиаш гап занем аз ин ҷо ҳам ин настройкаро баровардан мумкин аст дар ин ҷо метавонед ки яъне смс нависед вақташро интихоб карда мемонед контактро интихоб мекунед менависед время дар ҳамон вақт автоматически ҳам смси шумо ба ҳамон контакт меравад хуб дӯстони азиз ин буд видеои имрӯза худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад то видеоҳои оянда хайр